Ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, хоҳарҳо, тамошобинони гиромиқадр. Имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон тарафи Корвон Сити сеюм дарвоза қатори ростакӣ дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор либосҳои мавсимӣ барои бонувон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда бо лайк ва комментариҳои дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. Биёед акнун марҳамат наворро якҷоя тамошо мекунем. Ин безрукавка беостинаш 140 сомона, остиндораш 170 сомон. Инаи безрукавка 220 сомона. Остиндораш аста, беостин аста, остин дарозаш аста, остин тричетвертш аста. 250 сомон ино. И 250 сом. И короткий места, не? А, короткий места, не ки сифатш хуба хеле качка наместа. Не чи остини иршан короткий места, не? А, и короткий. Иш дароз места остинаш, а и бо остин короткиш мана я остин короткиш. Мана. И 250 сомон. Мана безрукавкаш 140 сом, остин дарозш астак 170 жемпер. А и рангош астак 5 цвет дорад. Чанд мақултар? Хола, чанд мақултар? Гаприн? Ира моя? Ино ҳамаш борои новинка ҳам. Ҳама борои ҳамисола. Баъд бара ина ин модело бо ҳаста, ина ино ҳаста. Айя панҷ цветш ҳаста. Дигар цветош кардама унҷо да, не? Мана уҷо. Бежи, оранжи, сиё, шоколадни астак, гразнорози. Ино чанд сомон нархошон? Ино 230. Ин жемпрош барои модарои калонсол ҳастак. И 350, иш 250 сомон. И вараникдораш чи? И вараникдор 350 сом. Жемпер палто. Вараникшам снимаешь. Ёш чия? Ино кардигано беостина. Короткитар места 200 сомон. Остиндарозшам ҳаста. Ана иҷа. Баъд биаско ҳаста. Остиндароз чанд сомон? Остиндарозаш 240 сом. Айн 6-7 хел цветш ҳаста, ҳози ҳами студентҳо бисёртар мегиранд, арӯсакҳо бисёр мегиранд. Чанд сомон нархиш? 230. И безрукавношам ҳама? И безрукавка дарозаш. 170 сомон. И капчондорош ҳама? Капчон дора ҳама ино. Ҳамаш капчон. Ана ҷемпракҳои безрукавки чанд сомон хушрӯак? Безрукавка 140 сом. Марҳама апаҷон.